дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод мусобиқаи футболи хурд байни идораву муассисаҳои давлатию ҷамъиятӣ ҷамъбаст гардид. Мусобиқа оид ба футболи хурд бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби шаҳрвандони мамлакат ба машғулияти тарбияҷисмонӣ ва варзиш, ташвиқу тарғиби васеъи бозии футбол дар байни аҳолии мамлакат маҳсуб мешавад. масъулин зимни баргузории чорабинӣ иброз намуд, ки футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш дар қаламрави Тоҷикистон ва ҷаҳон ба ҳисоб рафта, дар байни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёд касб намудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятро фароҳам овардааст. таъмини рушди футбол дар Тоҷикистон ва дастгирии варзишгарон, хусусан футболбозон дар маркази таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. маврид ба зикр аст, ки бозии футбол яке аз роҳҳои беҳтарини беҳдошти саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, инчунин муҳимтарин василаи муттаҳидсозии халқу миллатҳои гуногун мебошад. дар ин мусобиқа зиёда аз 16 даста аз ҳисоби идораву муассисаҳои давлатӣ дар ҳудуди ноҳия фаъолона иштирок намуда, дар ҷанбаст дарвозабони беҳтарин, нишонзани беҳтарин, бозингари беҳтарин муайян шуда, барои иштироки фаъолона бо ифтихорнома, сипоснома, ҷом сарфароз гардонида шуданд.